ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса чӣ хелен, созен, хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Дар имрӯза навор гӯш кунем ки чӣ ҳастай. Як замине бардаҷоно нархиш 52,000 сомон. ҷои зур дайне ки замин бардро 52,000 сомон ва хонаҳои заминӣ бисёртарай, арзониш 140,000 сомонай. Амбардро ҳам хонае ки 140,000 сомонай куне ки ремонтиш зурай мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. Ва квартираҳои арзонак ҳам ҳастай. Квартираи арзон бардро 157,000 боло сар мешава. Хулоса тамошо кунен аз ки ҷои хона, замин, квартира дар кора дар комментария бинависен ва бардро касе ки хонаҳай, мошинай, мисол говай чизе ки боша бардро барои реклама боша, метавонен ки тариқи мо WhatsApp дар ҳамин рақамҳо роӣ кунен, мо барои харидоро рекламаш мекунем. Агар настрено соз боша ҳам ядона лайки бепла бижхен, касе меҳмонен подписатсия кунен. Рафтем ака. бардорои азиз, пешаи ҳамин видеоро сар кардан, бардаҷоно касе ки хона дар корайтона метавонен ки намхели комментария, агар дар ҳамин комментария мисол ҳамхели бинависен, ман шуморо дар видеои оянда реклама мекунам. Бинависен ки салом алайкум Сауду Тиҷи, ман дар хона дар корай ё ки квартира дар корай, ай шаҳри Душанбе ё ай дигар шаҳр, мисол ай шаҳри Бухтар ё ай шаҳри Хуҷанд, то чанд сма дар корай бардро бинависен, таҳждане ки намхи ранги ман, номерои телефонтона бинависен. Ман аз ин иншоалло мехонам комментариётона, агар мисол соз навистагӣ бошен дар видеои оянда насиб рекламатон мекунам. Агар номероятон навистагӣ боша, шумо да мумкин занг бизана, барое ки просмотрҳои ман мисол 8000 10000 одам тамошо мекунад да бардаҷоно. Барои ҳамон хеле бинависен, агар касе ки хона кофтесен. дӯстони азиз, ака навора сар мекунем, бо диққат хишро ака гӯш кунен. 1 миллиони имрӯзаи мо бардро хонаи заминие қарор дорад дар шаҳри Бохтар, тарафи Саим Савхоз, поёни Ангурбоғ. 3 сотиқ заминда 3 дархона кардагӣ, ремонт дора, бо дарбари хона, 2 дархонаро фундаментош рехтагӣ, ову свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100% гирди хона бардро маҳкамай. Вақти хонаро мефурӯша, мебел, ойнаш месодай, нархша $16000 гуфтак бугу, $16000 бардро ба сомонӣ ҳисоб китоб кардем, 180,000 сомон мешидай. номерои Тоҷикистонш ҳам ҳастай, номерои Россияш ҳам ҳастай, да ҳар рақамҳош бардаҷоно WhatsApp дора. Касе харидор бошен, занг бизанен, хонаи арзона аз шаҳри Бохтар бихарен. тарафи ана Саим Савхоз давда. дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара метавонен занг бизанен. бардорои азиз, мегзарем ба дим эълони имрӯза. Сум мешид бовар ки ҳамин хонара мехаридем. Да ҷои зур дай, нархиш гарини арзонай. хушрӯ гӯш кунед. срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чоргултепа, деҳаи Табибон. ай бозори Корвон бардро то хонара 5 километр дуртар бидай. 10 сотиқ заминда 2 дархона кардагӣ, ремонти хона бардро миёнае мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ову свет ҳаст, кухни, баня, ҳоҷатхона дора. заминиш бардаҷоно боғам дора, чӣ хеле десен ози дастурат мебинед. мисол дарахто бисёр дора, боғи хушрӯ, мисол ами вақти мевагӣ даку ами сер мекунида ай мева. хоб тех паспорт дора бардро, ана нархиш 320,000 сомон бо савдо мешава. мақсад ҷои хуб дада, ай бозори Корвон 5 километр дуртар, ноҳияи Рӯдакӣ да дохил мешидай. харидоро яъни хулоса занг бизанен, ҳамаи маълумота бигирен. дӯстони азиз, лайкҳоро бичхен, касе меҳмонен подписатсия кунен, то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. дӯстони азиз, видеои десен квартираи фурӯшие, оз ман ҳамаша гап мезанам метавам. квартираи фурӯшӣ бардро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Наҳмда. як хонага дар 7 этаж қарор дорад, 36 квадратный метр. ремонтш бардро евроремонти зур кардагӣ, яъне ки чӣ хеле дар видео десен. ову свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, шифонер, кондитсионер ва бисёр чизоша места. вақти ҳамин хонаро фурӯша, мақсад бисёр чизоша ҳамин соҳиби ҳамин квартира мемондай. нархша бардро ва хӯҳарои азиз 157,000 сомон. чӣ хеле нархи арзонда бовар кунен. касе харидор боша, бо арзон мешава гуфтагия, ё хонаи заминӣ ҳам боша, алиш мекадай. варианти хубе бардро хонаи арзона квартирара мақсад ай даст натен ё ба хонаи заминӣ алиш кунен. номерои телефонаш ҳастай, маълумоти бештара метавонен ки занг бизанен ё инаи имо WhatsApp шуда бинависен поёнгӣ номерашда.
видеои пешнар аҳамият додам гуфтанд ки аз ноҳияи вахш ягон хонаи арзон бимонем. Бардори инам хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи вахш 10 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ ремонтш коробка буда. Соҳиби хона мега ки хона дар Киров 1 буда, тарафи Аҷнатепа 4 дар хона ана шкатур кардагӣ бардро гуфтагӣ. خب او سوید در نزدیکیش 10 سوتیق زمین یک خونه‌شا انا ترزوش چسبوندگیان خریداری انیق باشین چخچق میکنیم یا انا علیش هم میکده بردرو خیلی مثال بچه علیش میکنه نویستگی نیست نقش بردرو و خوارای عزیز در بر اکران نویستگیم 145,000 سومون ارزان علیش میکده خریداری انیق زنگ بزنین نه کوچه شونه با فکرم زنگ بزنین همه معلومات بگیرین бардорои азиз мегзарем ба 5 миллиони имрӯза оли подписчикои ман мега ки даи видео чи ба шӯхӣ накеса яке шӯхӣ ҳам ҷо дорада бардора ҳами вақти ҳами ҷои шӯхӣ омад ку ба ҳаму механдем да шерои нар зинда бошен дӯстони азиз хонаи десен заминия қарор дорад дар шаҳри душанбе ана ноҳияи фирдавсия бардора агар хато накунем ҳам хеле гуфтагиай 3 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ хонаҳо коробкан соҳиби ҳами хона мега ки поёни корвон пеши пост навистагия немқа маълумот додагия бародарҷоно тамом нарша 160,000 сомон мега касе харидори аниқ бошен бояд чи дига арзон мекунада хулоса мегири хай мисоли я ремонтш мекунӣ ҷои создаи харидори аниқ занг бизанен бардорои азиз монда набошен оз инами хона рақати як замини дига гап мезанам баъд квартираода мегзарам барои як бор дига бодаётон биёрам дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи файзобод 8 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ ремонт кардагие мега соҳиби хона мега ки хонаи фурӯшӣ ана хонаи тайёри фурӯшӣ гуфтагия дар ноҳияи файзобод деҳаи дороб срочни фурӯхта мешавад 8 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ ҳамон дар диншай мега бардор харидорои аниқ занг бизанен бо савдои хубам мешава мақсад бардро касе харидор бошен савдои соз мекардай да мақсад хушрӯ арзон мекардай нархша 140,000 сомон мега бардро хай мисол бо гуфтагие ки арзон мекунам номерои телефонаш ҳаст занг бизанен бардорои азиз мегзарем ба эълони навбатӣ дӯстони азиз замина десен қарор дорад дар ноҳияи ёвон 5 сотиқ замин кардагӣ соҳиби замин мега ки срочна замин мефурӯшам дар ноҳияи ёвон қарор дорад деҳаи шурча 5 сотиқ замин чи хеле гуфтам бардро ана 600 дона лои блок дора 50 дона смен блок якта евро ремонт кам аз қам овардагӣ мега нарша 52,000 сомон мега арзон мекуна хай бардро фундаментош рехтагӣ ҳами сум боша мегирӣ хонара месозӣ ва медрои зиндагӣ кардан мегирӣ бо ин мисол ғишташ бидайда харидорои аниқ занг бизанен маълумоти бештара бигирен бардорои азиз мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ агар имконият боша як дона лайки бепала биҷиқен касе меҳмонен подписатсия кунен ҳами видеора имо чи сайти дорем падилитсия кунен бо зури бад мешавада раҳмат барои ҳам бардорое ки дастгирӣ мекунанд дӯстони азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри ваҳда духонага дар дии метаж қарор дорад 45 квадратни метр домои пешинаи бардро хона ремонт кардагие соҳиби ҳами квартира мега ки касе харидор бошен бо савдо мешава капитални ремонт кардагӣ бидиям бардро мақсад ремонти зур кардагӣ бидиянашда мақсад расход кардагиам бародар нарша бардро ва хоҳарои азиз 180,000 сомон мега арзон мешава духонага не ки нархи соз касе харидор бошен занг бизанен маълумоти бештара бигирен бардорои азиз монда набошен мегзарем ба квартираи навбатӣ дӯстони азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри хуҷан якхонага дар дии метаж қарор дорад 35 квадратни метр дар 33 микрорайони шаҳри хуҷан буда бардро домои пешина хона ремонт кардагия соҳиби квартира бардро медонен чи навистагия ки продаётся однокомнатни квартира писад в WhatsApp или звоните оли Россия нарафта бардро русия ёд гирифтама ба фикрам бардор чи хеле нарша дар бар экран навистагим 190,000 сомон номерои тоҷикистонаи WhatsApp дора касе харидори аниқ бошен ё занг бизаненеш ё имо ана WhatsApp шуда бинависем бардро имо надоштае имо нанавистагӣ нестае занг бизанен хулосаи гап бардорои азиз эълона давом метиҳем бисёри бардро дар видеои пешна аҳамият додам навистанд ки шаҳри Турсунзода ягон квартира арзонак монем бардори ҳам квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода номи пешинааш регар якхонага дар дии метаж қарор дорад 49 квадратни метрай домои пешинаи хона ремонт кардагия соҳиби ҳами квартира мега ки бардро срочни бояд бифурӯшамша якхонага дар дии метаж хеле гуфтам нархеш 185,000 сомон касе харидори аниқ бошен
арзон мекардаед дӯстони азиз. маълумоташак камтарак нависагайда. нависагай ки срочни бояд бифурӯшемаш 185 000 сомон. касе харидор бошем бардуру номерои телефонаш ҳастае ку хай занг мезанен мепурсен ҳамаша мефаҳмен. занг бизанен. дӯстони азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. И квартира десем бардуру қарор дорад дар шаҳри бохтар нӯи пешнаш Қурғонтепа як хонага дар 7 этаж қарор дорад 43 квадратни метрай. дом бардуру навастройка будай хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мегӯяд ки як хонага дар 7 этаж қарор дорад дар сентри шаҳри бохтар будай бардуру қарибишта мисол донишгоҳ, мактаб, коллеҷ ҳамаи чӣ наздик будайда хулоса. дом бардуру ду талиф дора бардуру системаи гармидиҳандаам дора алишам мешава ба мошин. нависагӣ нест ки ба чӣ хели мошин бардуру мумкин хеле бой мошина қабул кунаву болоиш сум битен ҳами квартираи арзона бихарен. доми хушрӯне ки бардуру ду талиф доштаи ҳами сентри шаҳри бохтар дада. нархиш 181 000 сомон арзон алиш мекуна. маълумоти бештара занг мезанед. бардурои азиз анами хонае ки гарини махулшида амада бардуру нархиш зурайне ки ду хонагае бу хушу гӯш кунед. квартира фушу бардуру қарор дорад дар шаҳри душанбе ду хонага дар 6 этаж қарор дорад 40 квадратни метр ноҳияи сино дом навастройка хона ремонт кардагиае. соҳиби квартира мегӯяд ки ду хонагае фурӯшӣ дар 6 ошиёна қарор дорад бо ремонти замонавӣ политехникум ана канечкаи маршрути 7 дом 6 ошиёна будай бардуру. нарша бардуру ва хорои азиз хеле ки дар бари экран навистагиам 220 000 сомон. бешухи нархи созаи ду хонага дар шаҳри душанбе 220 000 сомон. нархи зурае бардуру касе ки пул дорен бихарен ай квартира ҳеҷ вақт залал намебинӣ. ҳами худат зиндагӣ накунӣ квартира мепартои бовар ки мумкин ҳами и қапас сум шаброрида. зинда бошем бардурои камкам настрени боша камкам шӯхӣ мекунам барои шуморо гап мезанам дӯстони азиз. раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон. ва буди и бад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза бардуро аз куҷое ки замин хона квартира ма дароӣ кардан ма ҳаракат кардам имрӯз барои шуморо нархошона гуфтам. касе ки то охири видеоро тамошо кард бардуро дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чақчақ када тамошо кардем. дӯстони азиз агар аму лайка ҷиқидагӣ набошед аму як дона лайки бепала биҷиқен. касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесай агар фораш ки видеои нави мара якмин шида тамошо кунем бардуро ҳатман нами кнопкаи подписатсия ку инамира биҷиқен то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. вақти бардуро подписатсия намекунем баъд аму 6 моҳ мегзара ку ба ҳам хонада занг мезанен телефонаш киштагӣ ба мара занг мезанен ки ака чӣ ба ӯ хона номераш киштагиай охи 6 моҳ шид ба ӯ хонара местан нигоҳ када. барои он бардуро форатон ки видеои нави мара якмин шида тамошо кунед гуфтам ку подписатсия кунед ва агар имконият боша настеренотон соз боша барои пешравии мо барои мисол хирсандии мо ҳам як дона лайки бепала биҷиқен ва битонен ҳамин видеора имо ватсап чӣ сайте дорем поделитсия кунен. дар комментария бардуро бинависен аз куҷо хона замин квартира дар кора ма ҳаракат мекунам дар видеои оянда насиб иншоалло намбарем зинда бошем барои шуморо якта ба якта ҳамин квартира ва замину чизои арзон фақат реклама мекунам да бардуро. хонаам дар корам боша просто дар комментария бинависен ки беҳтарин видеои намха комментария бинависен мо ҳам комментариҳои шуморо якта ба якта мехонам. бешухи хирсанд мешавам да бо як хеле комментариҳои хеле хандоварӣ менависем ба худо мехонам ку хеле худ ба худ механдам да шероина. зинда бошем бардуро ягон гапи паста биланд гуфта бошам бахшиш то видеои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хай.